Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмура аз дӯстон азиз, имрӯз намуд кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстии Хоҷагӣ Ишбек Саттаров. Нархи кунҷора 5 сомону 40 дирҳам. Намуд кардем гӯҳҳои гусаладор, буқо барои баста, буқои савдошудагӣ, буқои калон, буқачаҳо, моли майда намуд кардагӣ. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, канали мо маъқул аст, ба канали мо обуна шавед. барои пешравии канал яктаи лайк, фикрҳои худтона дар комментария гузоред. видеоро то охир тамошо кунед. савдо шид буқача 3850 сомонӣ савдо шидааст. 3850 сомон. Чай зоти парод меда барои мумкини 10 моҳ будааст. 6000 мега нарша савдо мешава. 54 бозор кардааст. 5400 сомонӣ. аспи мода 8500 нархиш савдо мешавад. 2.5 сола будааст. 2.5 сола аспи мода 8500 нархиш савдо мешавад. бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. гоҳи гусаладори ёш 3 имзои будааст. гусалачаш мана сирхалаи фародни ай бухои ҳамин сименталмонан рафтага мега мо надидем. гусалаш буқача саҳара бега 5 литр шир бо гарантиш алафи холиқати бе кунҷора бе сабуз алафи холиқати саҳара бега 5 литр шир дора. нарша 12000 мега бо савдо мешава. бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. аввали бозора гоҳи аҳли зура. гоҳи гусаладори карпати сафед 3 имзои мега буқача буқазои будааст. панҷ литр шир медише мега мондагиша полни гусулашта медодай. бо ай зависит хӯрокаш дига. нархиш 25000 сомон савдо мешава. бо бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. 25000. гоҳи гусаладори швети кали тоза гусалаш аз симентал рафтааст. 3 имзои мега соҳибиш гусалаш мудда саҳар мега 20 шир мега гоҳи аҳли осонҷушай мега 20000 нархиш савдо мешава. 30000 бистане 30000 мега савдо мешидааст. бозорда даи бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. дар хона мега бе гусола 20000 кардагӣ мега бе гусола. савдо шид гоҳи гусаладори ҷӯшо 3 гусолаш буқача саҳара бега 5 литр шир 10000 сомонда савдо шид. 10000. буқои конкретния буқо барои бастан 4 та буқа 11000. ҳозир бозор даромадагӣ ҳозирашта бозор нарх кардагӣ нест. иш 11500 11000. иш гусолай ишам 11000. бо савдо дора. ҳозир ай пешошонам нишон метиҳад. мана инҷа як қай парод будааст майдатар 9500 нархиш пародара бинед.
савдо мешавад бо 9,5 бихоҳи азизбекай аз ҳаммасini olamiz shoshma. Xo'ja, mana setta buqa. Ino ham baroyi bastan. Qo'y konkretniy barodorshon. Zo'r 12,5 savdo meshavad. Ditше я joya 21,000 bozor kardesta. O'zi rashta dudagi neys. O'zi ay peshoshon ham nishon medem. Buqoy akay Azizbek, ay Ishbek. Buqo ay peshoshon. Shu tomosha qiling. Amash mana navangi buqacha Ishbek. Nay chortagay yakimgi. Qo'y 11,000 savdo meshavad. Buqa baroyi bastan 12,000 narxish savdo meshavad. 8,5 bozor karda esa o'zi rashta dudagi neys. Sham farbe shidagi ayo. Bu farbek nemeshane ekan, bu qay g'avsna buday. 8,5 karda esa dudagi neys. Savdo shid bu qay sredin, bu qa baroyi bastan 9,000 hozi baraka shid na sumoshuna isumburan. Qay davlat. Mana. Savdo raft. 9,000. Mana bu qay kalon, bu qay farbe. Az akay Jalol. 13,300 somoni bozor karda esta betarozu. O'zi rashta dudagi neys. 13,300 o'zi karda esta. Ditta buqacha 58 savdo meshavad. Bixoyib nay bratana. Nay 6,000 savdo meshavad. Endi maydachacha 9,000 har dusha yak joya pursidesta. 4,500. Nay shab 5,000 pursidesta bozor. Bozor 5,000 bo'lyapti ajbo. Va chorta buqachoy farbe yak. Chorta. 7,000 bozor 6,000 kardesta. Mar chorsha. Найсия ham parudаш quvay ham farbe taray 8,000 narxish savdo meshavad. Bozor 7,000 karda istaydi. O'zi rashta bo'ladi. Na chorta buqa. Baroyi bastan ham meshavad diga. 6,000 somoni har yaktash savdo meshavad. Bu umiladora bozor o'zirash narx kardagi neys. O'zi omadas. Buqoy hoji. 6,000 savdo meshavad. Bozor o'zirash narx kardagi neys. Ditta buqacha mana buqachoy Alafur 4,5 savdo meshavad. Bozor o'zirashda konkretni narx kardagi neys. Sportchay elita dumbaga 1,5 mega savdo meshavad. Bozor mega 11,20 karda istamadi. So'y bu. Yakimona deydi.
20 бозор кардиста. Савлуқои фарбе савдоши 2500 сомонӣ. 6 та 4 та 6 та тай дигар дигар мешкунад. Ай 4 таш 2500 я. Манақшхор сафедиш севни мазор майдаш 2700 як калониш 4000 савдо мешаванд. бозорда озирашта нарх кардагӣ нест. Моли саҳар савдо